ҳозир мо бештар ина бинед нобасомониҳо оила муносибатҳои дар тибу дар маорифу мо сифр ҳамун проблемаҳои даруни худамона дар ин саҳифа нишон медиҳем. ҳаминам бошад бо хеле яъне ки дар мақоли тоҷика дар гуфтан девор шунав. Форпуштак ягона манзалаи ҳаҷви ин то ҳам доллар хазна бошад шифо намёбида ҳамун намёб ба он ки пул ина ёре диҳед ше гудакӯйму дар паси панҷараи телефонҳо мондагем ина ки дар маҳбаси телефонӣ мо ба символиш сера шудем устодро табрик кардан ҳайати эҷодии Хорпуштак. Мана ин чиз ҳаст ки одам пул дорад вале қасам мехӯрад ки як ки надорам агар медоштам қарз не ҳам то хайр мекардам лекин нигоҳ мекард дар болои доллар нишастагӣ ин ҳамин мавзӯи иҷтимоӣ ҳамин аст ё ки мана син соли мо ки ҷамъ кардем барои чӣ ҷамъ кардем фаромӯш кардем.